سلام علیکم مردم. خمسایه خوب اتینجین. همه اکای دوست مراد چی میگن مراجعت کردم. همین عمرم دا کرده دور میوردم کنیم. به نزدیکی اپیراسیون میشه دا قرضوری بسیار شده کیم. خدا بشکر سلامتین برگشت. دعا کنه فقط بچه ها. خدا نگهبان تو باشه. بسیار گرد نزنم. Видео. Видео на меня делай. Ну, видео на тебя делаю. Салам алейкум бачо. Сейчас подожди, все, да? Короче, این مازی من است. بچه ها کسی یاردم کنه میتونم یاردم کنیم اون اکای بگوشونده چون شکوفه من اپراتسش نگه یا محبت کم بودم کمتر قرضونده شهر یکی ترین برگ بچه ها بخششه کسی دست میرسه خدا نگهبون تو بسیار گپ زدن ممکن نیست اتبرافونی ассалому алайкум ҳамватанони азиз ҳамдиёрони азиз умедворам ки тансияту хонобод бошед маъзарат мехоҳам камтар бемор ҳастам овозом гирифтагӣ дуогӯ бошед бародарои азиз чӣ хеле ки наворо тамошо карда омадед хоҳарои азиз падаро модаро бародари мо шумо дар шаҳри екатеринбург дар беморхонаи 24 травмпункти шаҳри екатеринбург фторчермед ба бародари азиз риски 9 меям хеле адресош бародари азиз касое ки дар фторчермед ҳастед метавонед рафта хабар гиред бемора як хабар гирифтани худохоҳ сабаб аст мумкин е дар омадан метавонед об фақат баред дигар ягон чиз мумкин е номерошон дар зер навор мешад бародари азиз сбербанк доран дастгирӣ кунед самия аллоҳ номашон як моҳ кома бабидан бародари азиз мана чӣ хеле ки дидед аз кома баромада чӣ хеле хурсандӣ дорад бародари мо шумо аст ва қарздор будиам ка балниса медонед пул лозим дастгирӣ кунед бародари азиз ду кӯдакми се кӯдак доранд дар тоҷикистон бародари азиз бемора ҳаёдат кардан дастгирӣ кардан иншоалло савоб аст дар ғарибӣ аст чӣ хеле ки устод мегӯяд агар хайре кунӣ вақти саҳар кун ғарибону ятимонро назар кун назари худо дар пастӣ ҳаракат кун дилеро нашикастӣ биёед ҳамин дили ҳамин бародарама шод кунем дили як каса хурсанд кардан ин як худохоҳ иншоалло як кори бузург аст як кори савоб аст бародарое ки мисол шофёр ҳастед роҳҳо бастед худтон эҳтиёт кунед бародарамо авария шудагӣ роҳи чилабинск хамо номерошон дар зер навор мешад занг занед аҳволпурсӣ кунед худохоҳ бародари азизам касое ки кор лозим дар шаҳри екатеринбург як чанд намуд корро дорем телеграммо дар поёни навор мешад дар омада ҳатман барои кор обуна шед ҳар рӯз корҳои 3000 4000 мебурад баъдан корҳои постоянно дорем сухарики завод хлебзавод ва дигар намуди корҳо ҳастанд бародари азиз чӣ хеле ки мебинед дар стрижка пилуси бародарамо акишобидин қарор дорем адреси мо малшма 138 метавонед тамоми намуди прическаҳо омада инҷиба карда равед он хоҳаро агар хоҳед метавонед омада чӣ кунед запс зарани запс мекунед номерои мо дар зер навор мешавад бародари азиз телеграм ба номерои акишобидин мемонанд дар омада дастгирӣ кунед биёед мутона пас кунед мақсад роҳи дур ягон ҷо наравед дар маркази шаҳри екатеринбург малшава 138 наздики жби наздики уралский федеральный университет боқӣ дар амони алло бошед навора лайкҳо намонед падлица кунед ҳамин бародара бемора дастгирӣ